далелҳои аҷоиб. Салом ба ҳама. Имрӯз дар бораи баландтарин сутунпояҳои ҷаҳон, яъне баландтарин байрақ ба шумо маълумот медиҳам. Дар ҷойи даҳум, Малайзия, шаҳри Куала-Лумпур, баландии 95 метр соли 1989 сохта шуд. Дар ҷойи нуҳум, Ҷумҳурии Корея, баландии 98 метр соли 1980 сохта шуд. Дар ҷойи ҳаштум, Қазоқистон, шаҳри Остона, баландии 111 метр соли 2009 сохта шуд. Дар ҷойи ҳафтум, Аморати Муттаҳидаи Араб, шаҳри Абу-Даби, баландии 122 метр соли 2001 сохта шуд. Дар ҷойи шашум, Урдун, Иордания, шаҳри Акаба, баландии 130 метр соли 2004 сохта шуд. Дар ҷойи панҷум, Туркманистон, шаҳри Ашкобод, баландии 133 метр соли 2008 сохта шуд. Дар ҷойи чорум, Кореяи Шимолӣ, шаҳри Кичжондон, баландии 160 метр соли 1980 сохта шуд. Дар ҷойи сеюм, Озарбойҷон, шаҳри Боку, баландии 162 метр соли 2010 сохта шуд. Дар ҷойи дуюм, Тоҷикистон, шаҳри Душанбе, баландии 165 метр соли 2011 сохта шуд. дар ҷойи якум бошад Арабистони Саудӣ, дар шаҳри Ҷидда, баландии 170 метр соли 2014 сохта шуд. Ҳамин видео буд, чӣ хеле ки шумо дидем, ҳар хел ҳиссиётҳо аст, овоз ҳар хел меҷунбад, паст, баланд, хеле пеши микрофон да мехелай одам. Ана баъд ба ма чӣ гуфтанем, агар ки ма бинум результати кор ба мақсаде ки агар ки видеои маро тамошо кунанд, тоҷико класс монанд, дар каналам подписатсия кунанд, бинем ки агар результат ҳаст, кор ма давом метиҳам, оянда ҳаракат мекунем ки бисёр далелҳои факт, яъне интересни фактора, далелҳои аҷоиб ва ба забони тоҷикӣ тарҷума карда дар YouTube ҳар ҳафта ба камаш 4 то 7 видеора давайд мекунем, якҷо бошем.